салому дуруди бепоён ба якҳое ки шумо бори дигар мухлисони шабакаи ютубии Паём ТВ. бо камоли таассуф дар рафти барномаи имрӯзаи фардои Тоҷикистон интернети мо қатъ шуд ва дубора фаъол кардани барнома дар фаъол кардани барнома мушкилӣ пеш омад. бинобар аз якҳое ки шумо узрхоҳӣ мекунем ва иншоалло давоми барномаи имрӯзаро фардо дар вақти барномаи дидгоҳ ба таври онлайнӣ пешкашатон мегардонем. ҳаматон медонед ки бо қариб ҳаррӯза барномаи таҳлилии дидгоҳ гирифта мебарем. дар вақти барномаи дидгоҳ иншоалло барномаи фардои Тоҷикистонро бароятон пешкаш мекунем. умедворам шумо моро дарк мекунед ва аз мо наранҷидед ва фардо дар барномаи фардоина иштирок хоҳед кард ва давоми суҳбати худро фардо гирифта мебарем. бо якдигарфаҳмӣ бо камоли таассуф ки натавонистам барномаро то охир бибарем, аз якҳое ки шумо бори дигар узр мепурсам. Саломат ва сарбаланду пирӯз бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.